салом бародарони азиз, агар шумо надонен ки ин нишондоди Тоҷикистон дар куҷо аст, ин дар Роғун аст. Бародаро, мо дар Роғун ҳастем. Навора то охир тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. Салом алейкум бародаро, ҳама каса хуш омадин, ҳама каса тенҷен, созен хубакен. Ина Тоҷикистон мегин чӣ гапай? Тоҷикистон инами ку ина бинен бародаро, хитон бинен, хитон биген ки чӣ гапай? Дидестен? Инаира Тоҷикистон мегам, мо тарафи ғарм рафтестем бародаро. Салом ба ҳаматон. Иншоалло ки ғарма ба пурагӣ наворбардорӣ мекунем ва шумо дар нишон метем. Инаиҷа Тоҷикистон айстагему бароям комем аз сурат бигирем. Ҳолни бубинен гирда атрофи Тоҷикистон тарафи ғарм. Душанбе гарм айсно хунад. Тони азиз, салом ба ҳаматон як бори дига. Мо аз барф нагрехтем. Мо танҳо аз Екатеринбург, аз Россия омадем. Тоҷикистон, барфи Тоҷикистон дигар аст. Дар ҳақиқат барфам бурдеста боша, ҳаво гарм аст, сард нест. Гармакакай барфтарай. Мо дар Роғун ҳастем бародаро, ина Роғун. Ина дар даромадгоҳи Роғун ҳастем. Ана иншоалло ки сафармон тарафи ғарм аст. Беҳтарин наворҳоро дар канали мо тамошо кунем. Мо дар хизмати шумо ҳастем ва наворбардорӣ беҳтарина барои шумо пешкаш мекунем. Агар наворҳои мо ба шумо маъқул шавад ва бинед ки чӣ хел боди ҳавои тоза, гармии хунукӣ, сардӣ дар Тоҷикистон аст, лайка фаромӯш накунед. Лайк кунед, подписатсия кунед, наворҳоро ба дигарҳо фиристонед. Ман ҳамон парвизе ҳастам ки аз канали Самбои ТВ Екатеринбург 2017 сол ба фикрам хато накунам ҳаминҷора гашт додам. Худоаматона нигаҳбон бошад.